إن هذا العلم دين، ин илм дин аст. فانظروا عمن تأخذون دينكم. Шумо як маротиба назар кунед, дини худро аз кӣ мегиред? Яъне инсон бояд аз ҳар ки илм нагирад. Ҳатто имом Молик раҳматуллоҳи алайҳ, баъзе уламои тобеин ин сухан ро гуфтаанд, ки إن هذا العلم دين، ин илм дин аст. Шумо назар кунед, ки аз кӣ илм мегиред. Вақте ки имом Моликро пурсиданд, ки لم لم تأخذ عن عمرو بن دینار، барои чӣ аз Амр ибни Динор илм нагирифтӣ? Амр ибни Динор сиқа, яъне олими муътамад ва дар ҳадис, дар илми ҳадис сиқа ҳаст, яъне мӯътабар аст ва боваринок ҳаст, ҳадисҳояш саҳеҳ аст. Амр ибни Динор, барои чӣ аз ӯ илм нагирифтӣ, ҳоло он ки дар як вақт зиндагӣ кардӣ, вақте ки дар Мадина буд, ту мақсад будӣ, барои чӣ илм нагирифтӣ? Ин айб аст. Вақте ки инсон ҳамроҳи як олим дар як шаҳр зиндагӣ кунад ва аз он илм нагирад. Баъд имом Молик гуфтанд, ки رأيته يحدث الناس قائما، дидам, ки ба мардум рост истода ҳадис мегӯяд, ҳадиси паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ро. فأجللت حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أن آخذه قائما. Пас ман бузург шуморидам ҳадиси расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ро, инки дар ҳолати рост истода гирам. Барои ҳамин ман илм нагирифтам аз Амр ибни Динор. Мардум меҷустанд, аз як одам илм гирифтан, ҳадисҳояш заиф баромад. Ҳар ҳадисе ки аз он кас ривоят мекунанд, ҳадис заиф мешавад. Баъд дар ин бора маломат шуда: барои чӣ аз фалонӣ илм гирифтӣ, аз ин Амр ибни Динор барои чӣ илм нагирифтӣ? Гуфта мардум савол карданд. Аз ин шахс гуфтанд, ки барои чӣ аз ин илм гирифтӣ? Гуфтанд, ки маро бо бисёрии намозаш ва зебоии намозаш мағрур кард. Яъне ҳатто имом Молик устодони худро, намозхонии онҳоро, яъне муроқибат мекарданд, чӣ гуна ин устод намоз мегузорад. Дидам, ки гуфтанд, намозҳояш тӯлонӣ ҳаст, мақсад намозҳои суннат, на намози фарз. Имом Молик гуфтанд, ки маро бо бисёрӣ ва зебоии намозаш фиреб кард, гуфтанд. Яъне ӯ намедонист устод, ки имом Молик ӯро муроқиба дорад, фақат имом Молик ба ҳамин фиреб хӯрдам, гуфтанд. Яъне ки он устод устоди худотарс буд, парҳезгор буд, вале аҳли ҳадис набуд, ҳифз, дар ҳифзаш айб дошт ва илло яъне сазовор буд, ки аз чунин шахсҳо илм гирифта шавад.